ширкатҳои синамогароӣ хеле зиёданд ва ҳамчунон ҳар рӯз яке таъсис ёфта дигаре аз байн меравад. Рақобат дар ҳама соҳаҳо яке аз воситаҳои асосии пешравист, бахусус дар ҷодаи ҳунарии филмофарӣ. Бинобар ин дар муддати кӯтоҳ соҳиби маъруфият ва мухлисони зиёд гардидан ҳанӯз маънои ширкати синамогароии бузурги ҷаҳонӣ ва пойдор мондан дар ин сатҳро надорад. Вале боз дар таърихи филмофарии ҷаҳон бо номҳои шиносу дӯстдоштании ширкатҳои ҳамакнун дер боз мавҷуд намудае вомехӯранд, ки ҳанӯз ҳам талаботи моро ҳамчун тамошобини замони муосир қонеъ месозад. Бинандагони азиз, имрӯз мо ба шумо дар бораи ширкати синамогароии Trimark Pictures, ки дар ёду хотири мухлисонаш бо филмҳои Аблаҳ ва пулҳои вай, Азизам, Долли, Дар офтоб, Лепрекон, Забони хомӯш, Фрэнк ва Ҷесси, Асри сангин, Феникс, Зарба ва ғайра хуб нақш бастааст, маълумот хоҳем дод. Ширкатро соли 1984 продюсер Марк Амин дар шаҳри Санта-Моникаи штати Калифорнияи Амрико барои истеҳсол, тарғиб ва паҳни филмҳо асос гузоштааст. Вале он вақтҳо ширкат номи Wildmark Entertainment-ро дошт ва бо ҳамин ном аввалин филмҳояшро то соли 1989 истеҳсол намуд. Пас аз ин ширкат ба Trimark Pictures табдили ном намуд. Истеҳсоли филмҳо дар ширкат асосан пас аз бо номи нав муаррифӣ шуданаш авҷ гирифт. Продюсер Рик Алберт бо директори генералии ширкат Марк Амин стратегияи нави филмофариро пешниҳод намуд, ки мувофиқи он ширкат сармоягузории филмҳои навро мебоист пас аз дуруст омӯхтани даромади ояндаи филм ба роҳ мемонд. Ин нақшаи корӣ ба ширкат хеле даромади зиёд овард ва Trimark тавонист бо сармоягузории на кам аз $250 000 дар филми илмӣ тахайюлии демон ва даромади зиёд ва шӯҳрати беандоза ба даст биёрад. филми саргузаштии Бонни ва Клайд дар соли 1993 ширкатро бори дигар ба ҳам асронд ва ҳамчун ширкати ояндаи дурахшондошта шиносонд. Зеро филми мазкур дар бораи саргузашти фоҷианоки ду нафар ғоратгарони машҳури амрикоӣ нақл мекунад, ки нисбат ба дигар филмҳои ҳамном хеле фарқиятҳо дошт. Он нисбатан кӯтоҳ ва баёнгари саргузашти талху пурмоҷарои Бонни ва Клайд буд, ки бо ҳолату замони давр мувофиқ карда шуда буд. Навоварии ҳодисаҳои фаромӯшнашавандаи таърихро дубора коркар намудан ва ба замони худ овардан аз тарафи мунаққидони синама нақс қабул гардид. Филми дигари бо муваффақиятонаи ширкат филми тахайюлии Лепрекон буд, ки дар бораи одами қадпаст бо номи Лепрекон нақл мекунад. Филми Лепрекон аввалин маротиба ба стратегияи ширкат тағйироти нав ворид намуд. Барои сабти филми мазкур ширкат зиёда аз $1 миллион сарф намуд, зеро аз рӯи сюжети нотакрор ва услуб дақиқан муваффақтарин филми замон мешуд ва воқеан ҳамин тавр ҳам шуд. Лепрекон ба ширкат қариб $10 миллион даромади соф ва ҷоизаи Оскар овард. Ширкат муваффақияти филмро ба нафъи худ истифода намуда, ҳамчунин мин баъд низ онро ба филмҳои сегона табдил дод. Пайҳам боз ду филми Лепрекон 2 ва Лепрекон 3 ба экран баромаданд, ки ширкатро дар дунёи синамогароии ҷаҳонӣ ҳамчун аввалин истеҳсолкунанда ва асосгузори саргузашти Лепрекон мешинохтагӣ шуданд. Ҳарчанд ширкат дар соли 2001 бо сабабҳои номаълум барҳам хӯрда бошад ҳам, аммо дар ҳар маротибаи истеҳсоли филми Лепрекон аз ҷониби дигар ширкатҳои синамогароӣ мухлисонро ба ёдоварии Trimark Pictures водор месозад.